Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 5 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомонӣ бу 40 дирам ва $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Замин, ҳавлӣ ва квартира ҳастанд. Чӣ хонае ки шумо аз мо хоҳиш кардем дар комментария пештара навор, ҳавора мо ёфтему. Имрӯз пешниҳодтон мекунем. Барои ҳамин ҳатман навора то охир тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуно дар куред. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Умари Ҳаём. 2 дар хона, 3 сотиқ замин, об, канализатсия, свет проблема нест. Дар наздаш мактаби 37, канечкаи маршруткаи 7 мебошад. Саволҳо бошад, занг зада пурсед. Нархаш 68 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Ва дӯстони гиромӣ, дар навормон боз яктая дигар хона аз шаҳри Кулоб астак. Барои ҳамин навора то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. Якхонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якумошонаи бинои советӣ. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 1 микрорайон 21 Дом. Хона ремонти нав дорад бо чизу чорааш. Нархаш 190 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 4 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар поёни корвон. Аниқтараш роҳи навда аз корвон 700 метр дур мебошад. Нархаш 240 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ. Шуморо метавонед 3 хонага кунед дар 6 ошонаи бинои новостройка. ҷойгир аст дар Хитои бозор. Нархаш $21 900 мебошад. Сомонӣ ва рубл дар рӯи экране. Кредитам метиҳанд, харидори аниқ бошад. Марҳамат, соҳибаш дастрочна пул дар кора. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ. Ира шумо метавонед бародаро 2 хонага кунед, барои ин ки агар аз 40 метри квадратӣ зиёд бошад, коробка бошад, ҳамхали имкониятро дорад. ҷойгир аст дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтаи коробка. Айни ҳол сохтмони бино рафтест. дар пеши магазини Ваҳдат ҷойгир аст. Доми 9 этажа. Нархаш 150 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун. 2 хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Норакиён, доми 74. Нархаш 190 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Фундамент рехтагӣ, тайёр 2 дар хона, туалет, ванна, кухни дар даруни хона ҷойгир шудагӣ. ҳуҷҷатош 100% 6 сотиқ замин мебошад. ҳама ҳамсояҳо об доранд, метавонед омада об гузаронед, обуш наздикай. ҷои хуб аст, гирду атрофаш ҳамсояҳо зиндагӣ доранд, ҷои обод. шаҳри Душанбе, Чорякорон, деҳаи Боғи Нав. Нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. аз номи канали Dom TJ гап занед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои Советӣ. Хона ҷойгир аст дар кӯчаи Сирдаринский, доми 33, на он қадар дур аз гостиницаи Парламент, назди роҳи Калонда. Ремонташ бигем ки надора ва маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Нархаш 137 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. дӯстони гиромӣ, ин яке аз арзонтарин хона дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Ай ия арзонтар ёфтагием 90 000 сомонай хонаи коробка дар цоколни этаж. Агар махкултон боша, марҳамат, метавонем дар навори оянда пешниҳодтон кунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои Советӣ. хонара нав ремонт кардагианд. ванна ва ҳоҷатхона алоҳида, аристони нав дорад, яъне аристон термиксай бародаро. кухняш дар веранд мондагианд, переместит кардагианд веранда ва трезаҳои пластикии нав мондагианд бо решотка. Нархаш 160 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар Пахтакор, шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонтаи коробка ва ҷойгир аст дар военный городок, Чимтепа, Гипрозем. нархаш 160 000 сомонӣ мебошад ва ин яке аз арзонтарин якхонага дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қорғонтепа. 4 сотиқ замин, 2 хонаи барак дорад, коридор, туалет, баня, качалка. заминаш калон аст, далше метавонед хонаи калон бисозед. сахт пул лозим, нархаш хеле арзон. фақат харидори аниқ занг занад, илтимос мекунад соҳибаш. нархаш 142 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои Советӣ. балконам хона кардагия, яъне сехона ҳисоб карда мешавад. дом се этажа мебошад дар сеюм ошона, ремонт кардагӣ. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. умумӣ агар гирем, обши духона, кухни, ванна, туалет ва балкон. ориентир назди матбаа пушти стадиони Пахтакорда. илтимос харидори конкретни занг занен, 200 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар ҳаштум ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонтаи коробка, айни ҳол сохтмони бино рафтест. бинои 16 этажа мебошад. қариб ки тайёрай, фасад зарестанҳозӣ. шумо метавонед хонатона переделка кунед, духонага кунед, ба ҳазур масоҳаташам хеле имкониятро метиҳад. 2 трезаи панорамни дорад ва дар наздикии дом мактаб, супермаркетҳо, садик, кафе, ресторан, поликлиника ва ғайра. дар дом 2 лифти скоростной мешавад, оби гарм, яъне астец, детская площадка ва ҷои парковка, яъне истгоҳи мошин. нархаш 290 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 6 дар хона, 2таш ремонт дора, дигарош, коробка. 3,5 сотиқ замин, ҷойгир аст дар шаҳри Кӯлоб, Суғдиёнда. алишам мешавад, бо сексия. нархаш бошад 165 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 8 сотиқ замин, 5 дар хона, об, свет ҳаст, ҳамом, нонпасхона, веранд, кат ва подвал дорад. хона дар паси якум заправкаи боло аз чап. боз дополнительни 3 сотиқ замин ҳам дорад, ҷудо фурӯхта мешавад.
нархаш 170 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 8 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидораш. хона ҳамаш ремонт дора, алоҳида кухнӣ дора, туалет, баня дора, фундаменти ошхона, дегдонхона, анҷомхона дора, об, свет ҳамаш ҳаст. хулос варианти созай ба гуфти соҳибаш ҷойгир аз дар чироғчӣ, нархаш 215 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо карден. ягон савол бошад марҳамат дар комментария нависен, дар муддати 1-2 рӯза ҷавоб медиҳем. то боздид барори кор шумода.